Имрӯз 25 марти 2026 аст. Мо қарор дорем дар шаҳри Ҳисор, дар 1 гектар себи Пинк Леди Рози Глоб, ки мо ман бунёд кардам, зери назорати ман қарор дорад. Ва мо шинондем 2 ба 4, 2 ба 4 шинондем. Ин себҳо ҳамаш гул кард. Себе ки як моҳ нашудааст шинондем, ҳамаш гул карда истодааст. Лекин мо гули инро набояд нигоҳ кунем, гули инро набояд мо нигоҳ кунем ва инро ҳатман дар вақти шинонданаш ман набудам, набуридан, акун буридан дар кор. Ҳатман ин гули ин ё намебандад, ё бандадам агар, қувватаро мегирад ва шумо наметавонед, ки ба ин як шакл диҳед. Ин себи мо, бинед, ки сета, чорта буромадаги аст. Мо инро чор лидера мекунем, ҳаст се лидера мешавад. Лидераш, яъне ки дароз, дароз пеш, лидери байнашро дарозтар мемонем, дигарашро кӯтоҳ мекунем. Дуромадаги аст, нест мекунем. Як, ду, се, чорта аст. Инҳоро мо кӯтоҳ мекунем: як, ду, се. Инашро дарозтар мекунем, чор. Ин бо барг мекунад. Барг кардаги буд, шумо дилатон насӯзад, ки ин барг кардаасту гул кардааст. Ин аз гашт бо барг мекунад, аз нав нашунамои хуб меёбад. Имсол ин набояд мева диҳад, имсол ин бояд реша мустаҳкам карда, соли оянда баъд мева диҳад. Майлаш, соли сеюм меваи бозорӣ медиҳад ба шумо, аллакай 5 кило, 5 кило зиёд медиҳад, 10 кило ҳам мумкин диҳад, нағз нашунамо кунад. Агар нигоҳ мекунед, мебинед, гулҳояшро ман бурида партидам бо баргҳояш. Дилатон насӯзад. Мегузарем инаш, мана инашро мо лидер мемонем, инашро паҳлӯи, лидерҳои паҳлӯӣ мекунем. Мана ин гулҳояш, дидед? Ин себи Пинк Леди Рози Глоб аст. Худо хоҳад, бо соли дига мебиёрем. Дар минтақаи гарм, аз он ҷумла Ҳисор ёки минтақаҳои Кӯлобу Хатлон, себи Пинк Леди Рози Глоб гуфтагӣ аст, нағз мешавад, беҳтарин мешавад. Ногуфта намонад, ки себи Пинк Леди Рози Глоб ман имсол оварда фурӯхтам бисёр, бо соли оянда мебиёрам. Дар ҳамин минтақаҳои гарм ду намуд себ бениҳоят нағз мешавад: яке Пинк Леди, Пинк Леди, Пинк Леди ҳаст, Пинк Леди Рози Глоб аст, дуюмаш Голден Делишес. Инам хуб мешавад аз ҷиҳати мазза, дигарҳоям нағз мешаваду обаш камтар, ин дута обдор мешавад. Инашам мебурем. Навдае ки берун рафтааст, ман ҳамин навда берун рафтааст, аз болои ҳамин навда мебурем. Ин тарафашам навдаи берунро меёбему мебурем, ин тарафашро навдаи берунро мемониму мебурем. Баъд ин лидер мешавад, лидерро дарозтар мемонем, инашро навдаи берунро ёфта мебурем, инашро низ ҳамчунин. Инашро намебурам, чунки ба ин баробар шуд, ба инҳо баробар шуданд. Ҳаминро буридан дар кор. Инҷо як навда диҳем, чорта навда диҳем, кӯтоҳтар кунем, ин айн тараф мебиёяд. Мегузарем ба ин. Мақсади асосии мо имсол мева гирифтан нест, мана ин гулҳо, ин дар кор нест. Мақсади асосии мо панҷа задан, реша давондан ва соли оянда нашунамои хуб кардан аст. Барои ин ин дута паст аст, як тараф аст, мегирем инашро як тараф, ин тараф ҳаст, бо инашро ҳам мегирем, чунки ҳаст. Анаки инро буғуми ин тарафро мондем, буридем, инашро низ мебурем, инашро низ мебурем, намемонем гулро, болашро кӯтоҳ мекунем. Аз ин ҷо мезанад, мебурад, аз ин ҷо бо меравад, аз ин ҷо як қабат мемонем. Агар ки қабат такӣ кунем, аз ин ҷо дигар қабат, лекин мо лидер мемонем. Инро дароз мекунем, инро дароз мекунем, чорта инро дароз мекунем, чорта лидер мешавад, танаш, баданаш пур аз себ мешавад. Инашро мебурем, инашро низ тарафи берун мебурем, инашро низ бихел. Лидер ин мешавад. Инашро тарафи берунашро мебурему лидерро дарозтар мемонем. Қисми поёни навда бояд ки зертобеи навдаҳои боло бошад. Агар ки як навда бошад, ҳамин хеле як 60 сантиметр мемонем, мебурем. Агар ду навда бошад, из тараф инашам чорта аст, инашам якташро берун монда мебурем, якташро дарозтар мемонем. Инош хел мекунем, инаш баробар ба ин аст. Ман инҷа мебинем, дута аст. Сета аст. Қисми поёнӣ бо мо дар кор нест, ниҳоят поёнам аст. Анашу ин қадар мемонем, бурем. Як лидер, инаш ду лидер, сем лидер баландтар. Дидед? Шумо инашу канда мепардем. То инҷоша тоза кардан гиред. Дилатон насӯзад. Дилатон насӯзад, ки ин ана ду лидера, ман шумо ду лидера нишон медиҳам. Кадомаш дута дорад? Ой, савол метавад, ки кадомаш дута дорад, чӣ мекунед? Дута дорашро ҳам мекунед, яташро кӯтоҳ мекунед, яташро дарозтар мемонед. Мана сетага. Дуташро кӯтоҳ мекунед, яташро дарозтар мемонед. Ҳаминем, ҳамин гулоро монем, кани чӣ мешавад, а? Баъд ба шумо нишон медиҳам. Ду лидера. Яташро кӯтоҳ мекунем, яташро дарозтар мемонем. Ана ду лидера. Мебинем, лидери асосӣ кадом мемонем. Инро лидери асосӣ мекунем, инро дуюм лидер мекунем. Ина. Ана. Ҳамдиёрони азиз, ман ҳамин хел шумо бояд буред. Бисёриҳо ки гулро мебинанд, гул кад гуфта вақташон хуш мешаду намебуранд. Лекин шумо ҳатман ва ҳатман буред. Ҳатман ва ҳатман. Чунки ин набуред агар, кор ҷазир мешавад. Нашунамош сус мешавад. Акнун ғизо додагӣ ҳастем, оро сероб мекунем. Ҳамин сол ҳамин қадар шавад, соли оянда пур аз гулу мева мешавад. Ҳамдиёрони азиз, мана ин буд як дар бораи буридани дарахт. Дар паноҳи Худо бошад. Агар ба касе маъқул шудагӣ бошад, як лайкро агар дареғ надоред, монед, суханҳои беҳтаринатонро гӯед. Соли оянда моҳи декабр кадоме дар минтақаҳои гармӣ боғи себи Пинк Леди рози гулоб карданӣ бошад, ҳатман ба ман пешакӣ занг занед, ман дархости шуморо қабул кунаму ба шумо аз хориҷи кишвар ниҳол дастрас карда биёрам. Кадоме пешакӣ дархост мекунад, агар боз арзонтар харидорӣ мекунад. Ногуфта намонад, ки дар замини қисми омӯзишии Академик мактаби донишгоҳи аграрӣ якчанд намуд себ фурӯхта шуда истодааст. Ба ман муроҷиат кунед, ман ба шумо рӯбарӯ мекунам, харидорӣ мекунед. Дар паноҳи Худо бошад, Худо нигаҳбони шумо бошад.